Салом алейкум бародаро, ҳама каса созем хубен. Бародаро бисёр савол шуд ки ака ягон проекти видеокики без вложени кор кунем, бе ягон сум хобкунӣ кор кунем ва дар душамистимон сума вивуд кунем. Ина як проекти тоҷикӣ барои шумо ки шумо метонен ай одам даъват кардан сум кор кунем бародаро. Чӣ хеле гидес ин аввал мо дар главни страница ҳамин сайт қарор дорем. Ба ин сайт шумо силкатона мегирен, ба одамои дӯстотон роҳӣ мекунен. Дӯстотон дуромад як 4 канал дар подписатсия кард, утоқи шахсиш дуромад, шумо соҳиби сум мешен. Барои одам даъват, як одам ба шумо 50 дирҳам мебиҳад, ба шумо 1 сомонӣ медиҳад. Агар 10 каса даъват кардӣ, уже 10 сом мегирӣ, дар Душанбе Сити вивуд мекунӣ бародаро. Барои дар бот кор кардан силка қайер медорӣ бародаро, 4 канал дорад, 4 каналшон дар подписатсия мекунӣ. санҷиш ҳамеҷи ки худаш автоматӣ утоқи шахсӣ медорад. Ина чӣ хеле десен утоқи шахсӣ. ҳозир утоқи шахсӣ ман худам медорам. Ина диден ман 1-2 рӯз пештар ҳамин бот дар кор кардам, уже 3 сомони 60 дирҳам дорам бародаро. Чӣ хеле дидесен, боз агар барои силкато нагирифтан шумо пул кор кардан ҳамеҷиқен. Ина силка биромад, номера копировать мекунем бародаро, дар дӯстотон роҳӣ мекунем. ина дар дӯстотон роҳӣ мекунем. Ҳар дӯсте ки шумо дуроварден ба шумо 1 сомонӣ дода мешавад ва вақте ки 10 сомон дар баланс шумо шид, шумо метавонед 10 сомона ҷошта дар Душанбе Сититон перевод кунем бародаро. Сайт беҳад сайти честния бародаро. Як хеле шид ин сайт кор кесай ва суми соз одамода додесай бародаро. Бидурен ҳама каса кор кунем бародаро. ина чишон каналшон ки ишон метавад чӣ хеле одамода сум партофтесиян. Ина чӣ хеле десен одамода партофтесиян сумои коркардагишона. ина ҳар рӯз вивуд мекунанд на чекошон. сайт и бот ҳамада сума додесия бародаро. чӣ хеле мебинед ина одам 149 144 сум дар чиш кор карда. ина 144 сум уже вивуд карда. ина бародаро ҳамада сума вивуд мекунад. боти хубай ва пули одамора додесия бародаро. нем силкатона мегирен. ина барои копия кардан. ина дар бораи немеҷи ки худаш копия мешавад, дар дӯстотон роҳӣ мекунен ва соҳиби сум мешавед бародаро. барои на бонус гирифтан ин каналашона подписатсия мекунен. инҷа бонусам дорад бародаро. ҳозир бонусам мегирем. якам тарафзан мекунем, бонусам бояд бигирем. ина санҷиш. чиқеден амо 1 сомон доданда бародаро. 1 сомон гирифтем бародаро. бот беҳад боти хубай. бидурен ҳама каса кор кунем бародаро. ҳозир боз як боти дигар барои ҳамин хел барои одам даъват кардан. ин боти урусия. ишам баротон нишон метам. бидурен ай ишам суми соз кор кунем бародаро. ина и боташ ҳар ҳафта бо конкурс мегзаронад. касе бисёр одам даъват карда бошад, ҷои якум 3000 рубл, ҷои дуюм 1500 рубл, ҷои сеюм 500 рубл. ина то ҷои 24 сум метавад бародаро. ҳам одам даъват мекунӣ сум мегирӣ, ҳам беғайр сум. ина ин сумора шумода тақсим мекунад. ина и бот бе ягон чӣ медорои старт ҳамеҷи ки худаш автоматӣ
дари аккаунтот медуред, барои ҳар як одам шумо 10 рубл соҳиб мешавед. 10 рубл. Ва агар 10 кас даъват кардид, роска дар кашлоки пайрат сумта вивод мекунӣ. Барои одам даъват кардан ина силкара меҷиқӣ, почи силка мекунӣ, ина силкара мебура меҷиқӣ, ба одамотон роӣ мекунед, одамотон медроя ва шумо соҳиби сум мешавед. Бардор ин эҷа бо подарочки дора. Ҳар рӯз шумода подарка медаҳад. Ина ма ирӯз гирифтагӣ мега пага биё, пага метавонед. Ина новостиш. Уже 126 000 рубл вивод карда. Ина иш каналшон е бародаро. Ина каналшон да ҳамаи хабарҳои ҳамаи бот мешава бародаро. Ишам боти хуба е бародаро. Бидурен ҳама каса кор кунед. Бота ина уже 15755 одам кор кешад бародаро. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. На барои безвланажени кор кардан ина бидурен кор кунед. Ва нагуфтана уна сайти ки ба влажени кор кесем як ҳафта шид, уам вивод кеса ҳол бо дабраи уам бо видео мешава. ютуб каналмона дастгирӣ кунед бародаро. лайк комментария ҳаётон наброрен. боқӣ ҳама дар паноҳи Аллоҳ.